Привет! Отправляйте деньги с Екатеринбурга в Таджикистан вместе с сервисом Фрисби и Душанбе-Сити. Назам деди дадаш? Что мезанак? Ма уже не был за тарикадagi мехрибми? Не, ма ishkam ser. Ма хомерам мондыштам занак. Серкадовсонми? Kim? Худатон медонит ким? Нас что мезанак? Назам деди? Занак гӯшкун. Ishkam ganda гӯшне. Ман бу ужин тайёр бошад, ужин биёр, ман овқат хӯрам, сони хомерам. Тез бия. Имрӯз ҳеччи напухтагӣ будасме? Не? Худатон медонӣ. Шусто як бачашав. Фаҳмидӣ, шарманд накун мана. Фаҳмидӣ як гапа? Телефон боз кириш дикта набинамад дига. Дод назанид бачамба. Ҳақиқатон нест. Ман ва я 9 моҳ ишкамави барошта гашта таваллуд кардагӣ. Шумо мехоҳед телевизор дида шинид. Ӯсива бачатон бедадо калон шудааст. Ӯгай не бача худатон барошта омдагим неқате. Равид ябо дарсашба эътибор дид, ёд дид, ҷанг кунид, занид илоҷашон. Бача худатон ҳақиқатон ҳай. Одамои шавҳараш, занашба овқотои ҳар хел ба маза карда метиҳад. Шумо ақли ёрдам наметид манба. Фақат телефон боз карда мешинед. Чака досед? Пухтамон дастми мард дар ба кухня ба? Ин кори занако. Рафти телевизор бинӣ? Ивое. Занак гӯш кун. Агар ҳаёти оилаам хеле мешта бошад, зан агар амин тубоин бошад, раҳмат, ман тоқатам тоқ шуд, менам инҷа омад, ман амин телевизорзи 7 меташ худам мепартому, соф мешам. Хай, илоҳи вай дунёбаам ва нахӯрам ту ки. Дадош истед ябо? Занак, раҳмат омадми худам напартам ме, а? Не, всё равно поин ба мефрояд ко. Ҳамту мустора биёрам, қиттон графон. Хай. дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.